Абдулло Шарифзода, директори генералии ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии маркази рушди зеҳнӣ. бори якум дар Тоҷикистон бо ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии байналмилалии маркази рушди зеҳнӣ озмуни байналмилалии 100 чеҳраи муваффақ байни кормандони касбкори гуногун баргузор гардид. озмун санаи 8 декабри соли 2023 дар тамоми васоити ахбории умма ва шабакаҳои иҷтимоӣ эълон гардид. озмун аз рӯи 11 номинатсия илм ва маориф, ҷавон ва варзиш, фарҳанг ва санъат, IT технология ва зеҳни сунъӣ, ихтироъкорӣ ва барномасозӣ, журналистика, шоирон нависандагон, тарғиби ғояҳои миллӣ ва соҳибкорон баргузор шуд. дар озмун давоми муҳлате ки мо барои қабули ҳуҷҷатҳо монда будем даври 1 то 10 январ буд. аз сабаби ки шумораи хоҳишмандон зиёд буд, озмунро мо як моҳи дигар ба қафо партофтем то 10 феврал мондем. дар он ҷо бо пешниҳоди баъзе вазорати идораҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ қариб 1000 ҳуҷҷат зиёд ворид шуда буд. гуфтанд камтари дигар муҳлати қабули ҳуҷҷатҳоро давом диҳед, зеро бархе аз минтақаҳои дурдасти Тоҷикистон, аз он тараф аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, он тараф аз вилояти Суғду Хатун дертар хабар ёфтанд ва муҳлати даври сеюми қабули ҳуҷҷатҳои иштирокчиёни озмунро оғоз кардем ва 10 март муҳлати ниҳоии қабули ҳуҷҷатҳои озмун буд. то санаи 10 март ба ҳайати комиссияи озмун ба тариқи расмӣ 962 ҳуҷҷат ворид шудааст. дар ин шабонарӯз ба шабакаи WhatsApp, шабакаи Instagram ва телефони мобилии фаъоле ки ба дасти масъулини комиссияи озмун буд, қариб 2200 маротиба навиштаву тамос гирифтаву бобати фаъолияти озмун маълумот гирифтанд. 962 ҳуҷҷати расмӣ ворид шудааст. аз 962 ҳуҷҷати расмӣ қариб 400 ҳуҷҷат бинобар ҷавобгӯ набудан ба талаботи озмун гардонида шуд ва ҳуҷҷатҳои боқимонда аз тарафи ҳайати комиссияи озмун баҳогузорӣ шуд. озмун аслан дар интихоби ғолибони озмун дар ду шакл баргузор мешуд. шакли якум ин тавассути пешниҳоди вазорати идораҳо, ташкилотҳо, иттифоқҳо, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва шакли дуюм интихоб бо роҳи шабакаҳои иҷтимоӣ, тариқи райпурсӣ байни мардум дар шабакаҳои иҷтимоӣ тавассути блогерон ва бархи шахсиятҳое ки имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаи бисёр фаъол доранд ва ба ҳамин минвол нафароне ки аллакай ҳамзамон мо дар низомномаи озмун ворид карда будем, ба ҷуз аз оне ки шаҳрвандоне ки ҳуҷҷатҳои онҳо ба комиссияи озмун ворид мешавад, шаҳрвандоне ки аз рӯи номинатсие ки дар боло гуфтем дар михлоси кишвар фаъол ҳастанд, берун аз кишвар Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ карданд, онҳоро бидуни пешниҳоди кадом ҳуҷҷат метавонем ба рӯйхати ғолибон ворид кунем. дар ин росто мо дар соли 2023 ҳам аз лиҳози варзиш, ҳам аз лиҳози илмӣ ва ҳам аз дигар номинатсияҳое ки дар боло номбар кардем мо доштем номзадҳое ки воқеан бидуни ягон муболиға, бидуни ягон ҳуҷҷати дигар онҳо ба назди ҷомеаи тоҷикистонӣ ва ҳатто дар назди ҷомеаи ҷаҳон нишон доданд ки Тоҷикистон метавонад Тоҷикистонро фақат бо 2-3 критерияи муайян шинохта мумкин нест. Тоҷикистон варзиши муваффақ дорад, аз ҷиҳати варзиши пешрафта дорад. Фарух Ҳасанов нишон дод ки агар бо факт гап занем, Фарух Ҳасанов нишон дод ки Тоҷикистон фарҳанги баланд дорад. Тоҷикистон ба ҷуз аз оне ки таблиғгари фалаку шашмақом аст, инчунин дар жанри мудир низ метавонад имрӯз дар арсои ҷаҳонӣ баромад кунад ва ё бозии бемислу монанди тими миллии мо баромадан дар ҷоми Осиё ва бозии гӯем нотакрори дарвозабони мо Рустам Ятимов бори дигар нишон дод ки футболи тоҷик имрӯз воқеан қадамҳои устувор мениҳад ва ё корҳои илмие ки имрӯз бархе аз устодони мо, бархе аз олимони мо карда истоданд беназир аст ва махсусан корҳое ки имрӯз то ин замон дар самти терроризму экстремизм, хатарҳои терроризму экстремизм ки яке аз падидаҳое ҳаст ки воқеан мураккаб аст, воқеан падидае ки бояд ҳаматараф омӯхта шавад ва падидаест ки мо махсусан чанд шабу рӯзи охир бисёр бо он рӯбарӯ мешавем, бисёр бо он вомехӯрем.
аз тарафи олимони мо кор кард шуда буд ва хулосаҳои бисёр ҳам муҳим, бисёр ҳам саривақтӣ пешниҳод карда буданд. Ва хулоса дар умум комиссияи озмун са чеҳраи муваффақро муайян кард. Мо гуфта наметавонем ки ба пуррагӣ шояд он чизеро ки ҷомеаи шаҳрвандӣ мехост дар ин рӯйхат мо ворид кардем, аммо фикр мекунам аксарият нафароне ки дар ин рӯйхат ҳастанд ба баъси са чеҳраи муваффақ шинохта шуданд, воқеан чеҳраҳое ҳастанд ки дар ину он соҳа ҷиҳати рушди ин он соҳа саҳми арзандаи худшон надоранд, ҷиҳати рушди соҳаи худ саҳмгузор ҳастанд, ҷомеа мешиносад, ҷомеа эътироф мекунад. Ташкилоти мо ки ташкилоти ҷамъиятии байналмилалӣ аст, аз забони мардум аст, аз дили мардум аст, бо пешниҳоди мардум аксарияти дигарро интихоб кардем ва ҷоизаи аввалини сарчеҳраи муваффақро бинобар дастовардҳои назаррас, дастгирии маънавиву зеҳниву ҷисмониву дастгирии ҳаматарафа, ҷиҳати рушди инкишофи зеҳнии ҷавонон наврасон, ҷиҳати рушди шаҳрдориву шаҳрсозӣ, ҷиҳати дастгириҳои бесобиқа нисбати ин қишри ояндасоз ба раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустем Эмомалӣ ҳамчун рамзи сипос, рамзи эҳтиром аз ҷониби насли ҷавон эҳдо шуд. Маросими ҷоизаспории озмун 18 марти соли 2024 дар толори Коҳи Суруш бо иштироки ғолибони озмун, роҳбарони вазорати дора, муовини раиси шаҳри Душанбе ва бархе аз санъаткорону аҳли ҳунару маънӣ иштирок доштанд. Маросими ҷоизаспорӣ бисёр дар як шукӯҳу шаомати хоса баргузор гардид. Дар маросими ҷоизаспорӣ аз 100 нафар ғолибон 82 нафар иштирок карданд, 18 нафари дигар бинобар сафари хизмати дигар чорабиниҳои давлатии ҳукумати берун аз он ва ҳатто бархе аз онҳо берун аз Тоҷикистон банд будан иштирок карда натавонистанд. Мо ҷоизаи онҳоро дертар тақдим кардем. дар ин ҷо ҳадафи ташрифи имрӯзаи мо ба рӯзномаи SSA бинобар пешниҳоди шумораи зиёди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва фаъол будани сардабири ҳамин рӯзнома устод Сайёфи Мизроб дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам мубориз будани устод дар солҳои гузашта дар сангари иттилоотӣ ҷиҳати пешгирии ҳам фарҳанги бегона, ҳам муборизаҳои иттилоотие ки мо қаблан доштем, намехоҳем ҷо аз хотироти талхе ки Тоҷикистон дар хати марзу дар баъзи ҳолатҳои дигар дошт истода гузарем. Фаъол будани устод ва эътирофи ҷомеаи шаҳрвандӣ, фикр мекунам интихоби устод дар ғолиб омадан аз рӯи номинатсияи журналистика, фикр мекунам интихоби ҳайати комиссия ҳам хато набуд, интихоби ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳам хато набуд. ва ҳоло бо иҷозаи шумо дар ҳолест ки ман ҳуҷҷатро пешниҳод накардам, ба шумо худам интихоб кардам. Ман ҳаминро пурсида будам ки яъне мавридаҳое буданд ки худи мардум интихоб кардан ба ҳайати комиссия. ҳайати комиссия, бале мо гуфтем ки дар низомномаи озмуна мо ворид кардем ки бархе аз чеҳраҳои муваффақи, бархе аз шахсиятҳое ки воқеан ҷиҳати рушди ин он соҳа саҳми арзандаи худшон надоранд, онҳо акай масруфи якори ҳастанд, онҳоро агар мо эътироф намекунем, фикр мекунам дар назди таърих шояд гунаҳкор мешавем. Агар озмунҳо ҷоизаи бисёр камтар шаклаша дигар кунем, як навъоварӣ кунем. Саломат бошед. Мо дар Тоҷикистон ягона журнали статуси байналмилалӣ дошта, маҷаллаи интеллектро мо дар вазорати фарҳанги кишвар ба таб расондем, ба қайд гирифтем расман ва аввалин нашри журнали байналмилалӣ интервю ҳамчун нашри махсус фаъолияти сад чеҳра аст. Саломат бошед, муваффақ бошед. Сипос барои қадршиносӣ, сипос барои қадрдонӣ ва сипос барои он ки бо воситаи ки аз оне ки чанд бор шумо бо мо дар тамос будед, ман мутаассифона хеле вақтам кам буд, бисёр масруф будам, серкор будам, бавиҷа дар ҳамин шабу рӯзҳое ки ҷангҳои иттилоотӣ бештар шудааст
ва газетаи мардумии СССР хизмататон арз кунам ки ҳама вақт дар саргаҳи ҷангҳои иттилоотиву таҳоҷуми фарҳангӣ қарор дорад. ба забони дигар мо дар акопи пеш ҳастем, ҳамаи мо. ва ман фикр мекунам ки ин қадршиносии банда не, балки қадршиносии тамоми редаксияи газети СССР бо шумури ҷамъии кормандон ва беш аз 30 хабарнигороне ки дар шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон дорад. мо шеваи муосири корбарӣ бо журналистика аз сари кор гирифтаем ва хабарнигорҳои мардумӣ дорем ки онҳо бевосита ба мо иттилоъ мерасонанд. ва ҳам газетаи мардумии СССР ягона газетае дар осиёи марказист ки дар Кремли Москав хабарнигори вежаи худро дорад ки аккредитовани корреспондент в Кремле ки мо талош мекунем ки воқеан ҳам ана ҳамун сатҳи ки дар пеши худ гузоштаем аз он поид нафардем. ва ман ба вежа шодам аз он ки шумо барои ҷавонҳо то ин замон аз худ дарак додиҳед дар ҷангҳои иттилоотӣ дар паҳлӯи мо ҳастед. ва бовар кунед, ман бисёр шод мешавам вақте як ҷавони муваффақро мебинам. ман дар симои шумо ва дастаи шумо, командаи шумо, тими шумо ояндаи миллатро мебинам. то ин гуна ҷавонҳо ҳастанд ва сафи шумо бештар аз оне аст ки мо мардуми калонсол мепиндорем. ин миллат иншоалло абадзинда аст, абадист ва боқӣ хоҳад буд. ман барои чӣ мегӯям? барои он ки насли калонсол, насли миёнсоли мову насли бузургсолҳо мисли ки солҳои қабл мо ҷавон будем, бар мо бовар надоштанд. имрӯз мутаассифона ҳамин наслҳои миёнаи мову насли бузургсол ба ҷавонон бовар надоранд. ба ҷавонон бовар кунед. то вақте ки мо ба ҷавонон бовар намекунем, шумо бидонед, ман ба ҳамсолони худ муроҷиат мекунам, агар мо ба ҷавонон эътимод надорем, мо ба ҷавонон бовар надорем, пас мо коре барои ин миллату ин ватану ин давлат накардаем. зеро инҳо фарзандони мо ҳастанд. ва он бузургсолоне ки фикр мекунанд тамомии ҷавонҳоро мо аз даст додаему хатои маҳз мекунанд, бояд донанд ки шумо наберагони онҳо ҳастед. мо бояд аз худ як миллат, як насли боқӣ гузорем ки шумо бо набераҳо ва абераҳои худ ифтихор кунед. миллати мо мутаассифона як камбуди вежа дорад ки ҳамавақт бо бобоҳои худ фахр мекунад. имрӯз шумо исбот кардед ки бо бачаҳову набераҳо ҳам бояд бо ифтихор кунем. муборактон бошад. навбати худ мо ҳамасола китобҳои журналистони варзида ва он нафароне ки бо мо буданду имрӯз нестанд, онҳоро нашр мекунем. ба чӣ хотир? ба он хотире ки то хотираи онҳо дар дилҳои мо ҳаст, онҳо наметавон гуфт ки зинда бимонанд. мо бояд хотироти онҳоро дар шакли китоби маҷмуаҳо зинда гардонида бар дигарон бирасонем. ин китоби якуме ки газетаи мардумии СССР, ҳама ин китобҳо аз ҳисоби мо чоп шудааст, нашр кардааст. ин китоби журналисти оперативӣ бисёр машҳури тоҷик дар солҳои шӯравӣ махсудҷон ҳусейнов аст. гуфтугӯ бо табиат ки тақдими шумо мегардад. китоби дуввум, китоби бобои эшон ки мутаассифона як сол қабл бандагиро хатм кардан ва ба олами улм бопайвастанд, ба яке аз журналистҳои воқеан ҳам бисёр қавии тоҷикистон буданд. мо маҷмуаи гузоришҳои онҳоро, репортажҳояшонро чоп кардаем. ва ин ду китоби дигар китобҳои банда ҳаст. яке романи эшон бала ки ба ҳаракати муқовимати оғози солҳои 20-уми асри 20 бахшида шудааст. чӣ гуна ин мардуми сарбаланди кӯҳманзари тоҷикистоне ки имрӯз ҳаст, инҳо чӣ гуна аз ҳуҷуми тотору муғулу степнишинҳову биёбонгардҳо миллати худро ҳифз мекарданд. зеро мо набояд фикр кунем ки
قهرمانی ما قهرمان داریم و البته فکر نکنیم که قهرمانی ملت ما از صدرالدین عینی و شیرشاه شاه تیمور شروع می شود، چون که تا اینها هم قهرمان ها بودند. اگر تاجیک ملت تا اونها نمی بود اینها هم تاجیک نمی بودند. این رمان برای مطالعه است و این کتاب بنده که همین هفته نشر شد، همین ماه سفردیده مدینوی یک رپورتاژ ما از سفر اخیری ما به مدینه منوره. اینها با تقدیمتون میگردد و فکر میکنم که در زندگانی شما کاربست میگردد. سلامت باشید، خوش آمدید، شما دام برک باشد. این کاری که کردید واقعا هم این جایزه ای که شما دارید و این معرکه ای که کردید در تاجیکستان نظیر نداشت. مبارکتون. سلامت باشید.